ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд ва видеоро лайкгузорӣ кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 135 сомони тоҷикӣ мебошад. инак мегузарем ба видеои имрӯза. дар видеои имрӯза 11 мошини фурӯшии бародаро, дастгириро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. баъди як рекламаи кӯтоҳакак мегузарем ба видеои имрӯза бародаро. шахсоне ки мехоҳанд мошин харидорӣ кунанд аз Россия шаҳри Москва ба ин бародар муроҷиат кунанд. ин бародар ба шумо харидорӣ карда ба Тоҷикистон бурда соҳ саломат мерасонад. кадом намуд мошине ки мехоҳед бародаро? касоне ки мошин харидорӣ кардаанд мехоҳанд баранд, ба онҳо ҳам ёрӣ мерасонанд ва хоҳанд бурда мошини онҳоро ҳам ба Тоҷикистон мерасонанд. пешпардохт $1000 мебошад бародаро. номерҳо дар рӯи экран ва дар таги видео мешавад. марҳамат, занг занед. мошини якум ваз 2107, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, коробка механик, бензини холӣ, мотор нав кардагиай, 4 дараш губкават кардагиай, краскаи нав задагиай, салонаш кожни зардай, самбуфер задагиай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восеъ. нархи ин мошин 5500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 41000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгирӣ шудай бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. дуюм мошин Opel Zafira, соли бароришаш 1999. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 160000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 21600 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Daewoo Leganze, соли бароришаш 1998, объем мотор 1.8, коробка механик, бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи ин мошин 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 74000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин Грузовик Sobol, соли бароришаш 2006. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 200000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 27000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
панҷум мошин Opel Astra Turbo соли бароришаш 2012 абиё мотори 1.6 коробка механик бензин гази евро 4 задагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. Нархи ин мошин 480,000 рубли русӣ мебошад. Бо сомони тоҷикӣ гардонем 64800 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. Телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. шашум мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1995 абиё мотори 1.6 коробка механик бензини холӣ 2 моҳи дигар ҳуҷҷатош мондаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 110,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 14800 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. ҳафтум мошин Volkswagen Passat соли бароришаш 1999 абиё мотори 1.6 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи ин мошин 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 207000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. ҳаштум мошин Nissan Maxima соли бароришаш 1994 абиё мотор ДВД коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург дар метро Спортивная. нархи ин мошин 60000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 8100 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. нуҳум мошин Грузовик ВАЗ 2105 соли бароришаш 2005 мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 55000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 7400 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.
دهم ماشین اوپل کاروان سالی برای 6994 ابیو موتور 1.6 کاروبکا مکانیک 4 بالون نو زدگی 1 ساله حجت دارد. ماشین در حالت بهترین قرار دارد. این حال قرار دارد در شهر حصار. نرخ این ماشین 26000 سومانی تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 192000 روبل روسی می شود. با سودا می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید. 11 ماشین واز 2107 سالی برارشش 2004 4 بالون زمینی دارد 4 بالون لید دارد. ماشین در حالت میانه قرار دارد. این حال قرار دارد در شهر مسکو اولیتسا اکتبرسکایا. نرخ این ماشین 40000 روبل روسی می باشد. با سومانی تاجیکی گردانیم 5400 سومانی تاجیکی می شود. با سودا می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید.